ноҳияи Тоҷикобод аз лиҳози мавқеи ҷойгиршавӣ яке аз мавзеъҳои муҳими аграрии мамлакат буда, шуғли аксарияти аҳолии қобили меҳнати ноҳия асосан кишоварзӣ аз ҷумла ғаллакориву картошкапарварӣ, чорводориву боғдорӣ ва замбури асалпарварӣ мебошад. ҳукумати мамлакат бо дар назардошти мавҷудияти захираҳои фаровони табиӣ ба рушди соҳаи замбури асалпарварӣ дар ҳудуди ин ноҳия таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, тавассути барномаҳои гуногуни давлатӣ замбури асалпарваронро дастгирӣ менамояд, то ин ки соҳаи замбури асалпарварӣ дар ноҳия ба таври назаррас рушд намояд. сокинони заҳматқарини ноҳияи Тоҷикобод бо дарки муҳимияти ин тадбирҳо ҳар як порча замини дар ихтиёр доштаи худро самаранок ва оқилона истифода мебаранд. агар дар масоҳати муайяни замини назди боғдорӣ намоянд, ҳатман дар байни дарахтон бо истифода аз имкониятҳои табиӣ соҳаи замбури асалпарвариро рушд медиҳанд. дар ватани мо аз инда манфиатнок чиз нестак. махсусан дар солҳои охир дар деҳаи мо қариб ки 70% соҳиби замбур ҳастанд. мана он пешниҳодҳое ки ҷаноби олӣ кардааст, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мана дар вақтҳои охир мардум ҳама ба ин чиз дар кӯҳистон рӯ овардагиянд, манфиати инро дида истоданд. албатта он қарорҳое ки аз тарафи ҳукумат баромада истоданд, боз ҳам ин чиза рушд нумӯ метиҳанд. фақат ҳамин чизро гуфтанӣ ҳастам ки хеле хуб мешид ки олимони мана ҳамин соҳа дар газетаҳо, дар матбуот бисёртар баромад мекарданд, агар хеле хуб мешид ва мардум аз ин манфиат мебардоштанд. соҳаи замбури асалпарварӣ яке аз соҳаҳои сердаромад ба ҳисоб рафта, сокинон метавонанд аз ҳисоби ин соҳа ҳам оилаи худро бо асали тозаи табиӣ ва муҳимтар аз ин аз маҳсули заҳмати дастони худ таъмин намоянд, ҳам зиёдатии онро ба бозорҳои ҷумҳурӣ ба фурӯш бароранд. ин аз як тараф тақозои дигари рӯзгордориро бароварда мекунад, аз тарафи дигар саҳми муносиби сокинони ноҳияи Тоҷикобод дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат маҳсуб мешавад. ин ҳамин сол дар ҳамин ватани мо шаҳд хеле хуб шид. замбурҳои ман ба гурӯҳи замбурҳои миёнат дохил мешиданд. Ман аз ҳаминҳо андар 1 то 20 килограмм асалак гирифтам. ҳаминро ба ҳисоб гирем ки як оила замбур аллакай барои мо назар ба дигар зироатҳое ки дар ҳамин ватан мешавад хеле даромади зиёд метиҳад ва аз ҷиҳати иқтисодӣ фоиданок ҳам ҳаст. чунки аслан шаҳде ки мебиёрад, ин шаҳд барои мо гӯё ки бепул меафтад. хоб агар ки чира бирорем, хай меҳнат мо ба ҳисоб нагирем, хароҷоти дору ва хароҷоти қандове ки ташкил мекунем метиҳем, барои мо аз ҳар як яшик агар ки 20 килограмм гирифта бошем, барои мо 10 килограмм ҳамин тоза мемонад ки барои зиндагиму хеле муфид, хеле хуб ҳаст. истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигӣ низ дар ноҳияи Тоҷикобод хеле оқилона ба роҳ монда шудааст. сокинон на танҳо аз як замин дар як сол 3 то 4 маротиба ҳосил мегиранд, балки дар як қитъаи замин намудҳои гуногуни зироату сабзавотро кишту парвариш мекунанд ва аз ҳосили онҳо захираи зимистона омода менамоянд. онҳо на танҳо барои 2 соли худ захира мекунанд, балки зиёдатии онро ба бозор бароварда мефурӯшанд ва аз ин ҳисоб ҳам зиндагии худро пеш мебаранд ва ҳам ба ин васила сокинони дигари ноҳия низ ба маҳсулоти тозаи табиӣ дастрасӣ пайдо мекунанд. мо ҳамасола аз ҳамаи намудҳои меваҳое ки дар замини наздиҳавлигӣ шинонда шудааст, барои захираи зимистон дар зарфҳои шишагӣ ҳар намуд хӯришҳо, мураббо, бодиринг, шарбатҳо маҳкам карда барои зимистон захира мекунем. аз ҷумла мана аз олуча истифода бурдагим, аз зардолу истифода бурдагим, мана аз пиёзи анзуд ки бисёр меҳнату заҳмати бисёрро талаб мекунад истифода бурдаем. аз помидор шарбат ва хӯриш тайёр кардаем. аз ҷумла мо аз пуштаҳоро оварда ҳамчун мураббо ва шарбат маҳкам мекунем барои захираи зимистон ки ин беҳад барои саломатӣ хуб аст. гулнисо саидова аз зумраи сокинони фаъоли ноҳияи Тоҷикобод аст. ӯ ҳамасола аз маҳсулоти гуногуни дар замини наздиҳавлигии худ парвариш намуда захираи зимистона омода мекунад. тавре изҳор дошт, омода кардани захираи зимистона дар оилаи онҳо ба ҳукми анъана даромадааст. ҳар сол то 1000 зарфи шишагӣ захира мекунанд ки дар фасли зимистон аз онҳо бемамоният истифода мебаранд.
гулнисо саидова зимни суҳбат аз он изҳори хушнудӣ кард ки вақте меҳмоне ба хонаи онҳо ташриф меорад ӯ аз маҳсулоти захиранамудаи тозаи табиӣ дастурхон меорад ки аз ин шеваи пазироӣ меҳмон фараҳу шодӣ мекунад ва ин соҳибхонаро як ҷаҳон лаззату маънӣ мебахшад. пиёзи анзуд тариқи як моҳ оби инро ҳар саҳарӣ мо иваз мекунем. баъди як моҳ пиёзро бо оби тоза истифода мебарем, маҳкам мекунем. аз ҷумла ина бодиринг аст ки бодирингам вақти бисёрро талаб мекунад, чунки бояд ҳар як зарфе ки мо истифода мебарем бояд бо об ҷӯшонда шавад ва бодирингҳоро сабзавотҳоро ҳам бо оби тоза хушк карда баъд маҳкам мекунем. занот бояд доим барои беҳбудии зиндагӣ бояд кӯшишҳои зиёд кунанд ва барои ҳосили фаровон гирифтан аз замини назди меҳнат кардан дар кор, то ки анамо меҳнате ки мо мекунем анамо меҳнат дар абас нанарад ва фоидаи онро истифода барем. аллакай мо аз ин меваҳое ки пешпазак будан аллакай истифода бурдем, аз зарфҳои шишагиро маҳкам кардем. боз мана ҷуворимака аллакай расидааст, мо аз ҷуворимака истифода мебарем. аз ин меваҳое ки як моҳ баъд пухта мерасанд мо аз онҳо истифода мебарем, мураббо мекунем ва ҳосилро ҷамъоварӣ карда ба фасли зимистон захира мекунем. ҳамин тариқ сокинони меҳнатқарину мушкилнописанди ноҳияи тоҷикобод ҳамеша даст ба коранд ва аз таваҷҷуҳу дастгириҳои роҳбарияти мамлакат рӯҳу илҳоми тоза гирифта саъю талош менамоянд ки дар таъмини амнияти озуқавории ҷумҳурӣ ва дастрасии сокинони мамлакат дар 4 фасли сол бо ғизои хушсифат ва аз лиҳози экологӣ тоза саҳми арзишманд гузоранд.